салом алейкум бародаро. ҳоли шумо қарор доред дар канали барори кор. Чанд кашида буд дар канал худам набудам, фақат видео буд. Я наконец-то мехостум я видео кунам якимаш ҳама шумо дар ҳазор раҳмати калон бародаро ки дастгирӣ карден барои батл, дастгирӣ карден, комментариҳо соз навистен, лайкотон даряқ надоштен. ҳаматонда бачаҳко ҳазор раҳмати калон. Я бори дигар раҳматнома мехоҳам бигӯям батлерое ки иштирок карданд. Далер Беник, Ҷокер ва Акай Шнапс и Ралик. ҳама шумо дар ҳазор раҳмати калон ки омаден виступат карден барои подписчикои мо, барои подписчикои хутон, барои ғарибо як хирсандӣ карден, доден. ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон. Ана ки бачаҳо, ин видеои мо барои чӣ буд? Ин видеои мо ба ӯ сабабе ки мехостам ҳамеда аз шумо пурсам. бисёритон гуфтесен батлмон бо нисбтон мегӯен ки батли Акаи райдера қатъи шонимсӣ батлаша бихар, батла мон тамошо кунем. ҳамея мехостам бипурсам ки нафарое ки мехоҳем ки ай Москва граница бирем бачаҳко, шумо медонем ки ман Акай Неъматиро уже чанд бор шид реклама кардесам, ягон проблема нест. мо просто так ҳар одама реклама намекунем. аввал ки мефаҳмем ҳама одам чӣ хел нестай, ба рекламаш мекунем, барои чӣ ки мода қадр дора репутация. агар ту бихоҳӣ ки соқ саломат бири граница ба хости Аллоҳ бе ягон проблема, бе ягон мушкили, бе ягон камбудӣ, ина номерои Акай Неъматӣ занг биза. И Акай Неъматӣ уже чанд сол шид дар ҳамин роҳ рафта омадеса. ай Москва ба Қазоқистон ягон проблематон намеша, ягон гап хабарам намеша. барои чӣ уже мо чанд бор рекламаш кардагем, одамо даже менависанд, занг мезананд, мегӯянд Акай баха ҳазор раҳмати калон барои совети додагӣ қатъи Акай Неъматӣ мо рафтем омадем, ягон проблема набуд. ина бо мегӯм номерош. бо Акай Неъматӣ ютуб канали хича дора. ма дар описани ҳамин видео ютуб каналаша мемонам, метонем будроен. ҳар як одаме ки қатъи мерава меояд бо видео мекуна, ҳамо пассажирош мегӯянд ки ҳазор раҳмати калон Акай Неъматӣ. бисёр условиёш хубай бародаро. ҳар яктатон агар рекламое ки ман мекунам, яъне ки барори кор реклама мекунам, шумо дастгирӣ кунен и бовар кунен пешравӣ моаст. Акай Неъматиро айнои ман ҳатман салом бу ки дара я мороженикат бихара. Акай Неъматӣ бихаро. ман як бора бо ранги кага бишна дута батл монум, либо батли Шонимсиву Акай райдера бихарам. просто ду батлерои мо уже бигӯем ки 80% розиянд, договорои мо 80% пухтагиянд. якум батлер бисёритон фақат мегуфтен ки кира далеришора қатъи рекл. уже гапои мо пухтагӣ ай пашти бигӯем 80% далеришо қатъи рекл меша ба шаман қатъи десантура. бародаро бовар кунен, инми инстаграми ма ай номи десантура аст. кора номаш десантура мемонам чи барои чи бисёритон фақат десант меосен. барои ҳамин сабаб десантурара қатъи шаман мемонем батл. ози може бигӯем ки шаман қатъи шаман недостоин барои десантура. ира шумо хе фикр мекунед, не ки хиёл мекунем ки шаманам дар ҳамин соҳа бад нест, барои чӣ ки диссе батлаша. ман хидмат пеш дагием нашод тайёриш 100%. қатъи десантура чахша кардагем. десант агар ин видео деса боша, ҳазор раҳмати калон ки как мужик навстреча биромадӣ, гуфти гап нест, меоем батла мезгаронем, ҳама 100%. ту да ҳазор раҳмати калон. ман боварӣ дорам ки батлам худут чӣ хеле ки чахша кардем, ҳамон хел мекафонем залаб. ана бародаро, чӣ гуфтанем? бачаҳко, шумо медонед ки ҳози 21 век чӣ хеле ки медонед. бародаро, барои билетхарӣ на шуморо дар кори метро, на шуморо дар кори таксӣ, на шуморо дар кори автобус. просто аз ҷойгоҳи худат мехазӣ, телефонтан мекӯбӣ, мегирӣ, занг мезана айвакаса барори корда, ҳама вақт дар хизмати мо шумо. ина номерои айвакаса барори кор. шумо медонед ки уже мо чанд сол шид кор кардесем бе ягон камбудӣ, ягон гап хабар нестай. барои ҳамин сабаб
дистанциони метавонед занг бизанед бачако билета бигирен. Ая касай барои кор надёжния, чӣ хеле ки мо хумон одамои надёжнем. Просто ҳаматон дар ҳазор раҳмат калон, мардакбарӣ барои комментариётон, барои история мекунен, барои лайк мемонен. Ма беҳад миннатдорум. Вақте ки намехоҳед дастгирӣ мекунен, ман ҳаракат мекунам ки ҳамин батлора кам-кам мондан гирам. Ва дар инстаграм ма дина парер буд, 3 рӯз пеш буд, история кардам ки батл дар Питер монем либо дар Москва. На самом деле 66 ба 34%, 66% Москва хоста буд. Рафтем, к сожалению, Москва рафтем, уҷа нархош тоғрӣ нагирифт. На самом деле агар ман дар иҷа 10,000 бигум расход кунам, дар уҷа например 17,000 расход мекунам, почти 70% дига зиёдтар. Барои ҳамин сабаб одамои Москва ҳаматон бахшиш ки дар уҷа нашид. Мешава ягон вақте ки ягон рекламаҳои хеле ба қувват биёвем, либо ягон хеле галасаваниётон кам кардан ба қувват шава, мешава чоне дар унҷарам мешава. Бо ногуфта намемонам, батли мо кага бишна галасавания қати мезгара. Батлеро ҳар чоршон бигем розиян. То, что ма предлагачон кардам, ҳар чоршон бачако розиян. Что потом бо нашава ки о там туй уҷа туй буд, уҷа буй буд, нашавам хеле бачако. Ма смс галасавания ба сабаби ма мемонам ки ма ягон сум кор кунам, расходак ма бурорум. Ма ба ҳамин сабаб мемонам. Лекин ки ма ки беақл нестам ку зидди худам бо бубуром смс галасавани например одама маҳкам кунам ки чтобы ки ма пули живое ки мада мебиёя, ма ҳамин пул рӯ гардонам. И хеле нест бачако. Барои ҳамин сабаб мегӯям ку ягон майда аз тарафи ма хафа нашен, кадоме ки мебара, кадоме бой метия, и шумоен бачако, мухлисо шумоен. Барои ҳамон бародаро чӣ гуфтанем, я бори дигар бениҳоят аз ҳаматон хурсандам барои дастгиритон. ҳамхеле дастгирӣ бошад, пешравӣ айтани ман, батлмонӣ айтани ман. Ана нашод батл, нашод ҳамин батле ки ман гуфтум, просто комментарияву лайка бимонен, чтобы ки ман комментария бихонам ки кадом батла бимонем, батли ралика, охе батли райдера хати акай Шаҳбоз, либо дута дига батл, чтобы биёен ҳаматон тамошо кунем. Хай, мир ваш мудому, бахав аз гостях, let's go. Ҳазор раҳмат калон ҳаматон дам.